ассалому алайкум ба ҳама подписчикои Саудотеҷе ва мухлисои бачаи очкидор. Ҳама каса бардуи азиз созен, хубен, саломатиётон хубай, зинда бошен. Бардуи азиз имрӯз 2 январи соли 2024 нест ё 2 январи соли 2025 ай. Соли нав бардуи азиз соли 2025. Хулоса 1000 рубли урусӣ баробар ба 105 сомонӣ. Дар имрӯза видео мошинҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзона қабул кардем. нархҳои беҳтарин айне ки ҳозир барои шуморо ҳамаша гап мезанем нархҳо шумадисони азиз. Фақат шумо дар видео лайк монен, дар канал подписатсия кунен. Бардуи азиза мисол айми канал ягон рӯз мошинай, хонаи заминай мехарен. Дар канал подписатсия кунен. Ке ки ман видеои нав дар YouTube мондам, телефони шумода мерава. Ана ки мерем устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз, компания яке рӯзи хила шумо тавсия метем барои гузаштани сарҳад шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меёрам. Бардуи азиз, ана мошиношуна мисол тамошо кардесен, мошинои комфорт, мошинои беҳтарин ай дӯстони азиз. И яка мақсад хеле шид ки да ҳами кор ай дӯстони азиз одами хубай муомила мекуна. Нархи граница бардуи азиз гарени арзон шудаги ай. Фақат шумо бардуи азиз ҳами рақамҳо да занг бизанен. Да ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. Нархи граница гарени арзон шудаги дӯстони азиз занг бизанем, бигӯян ки номероро ай канали Саудотеҷе гирифтум ба шумо скидка мекуна. бардуи азиз, мо навора сар мекунем. Аввал як дона лайки бепала биҷиқен ва навори мара то охирша тамошо кунед. нархҳои беҳтарин ай. бардуи азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод, қишлоқи Файзобод. 30 сотиқ заминай, 3 дархона ва 1 долон дора. Як калидор дига ҳам дора. бардуи азиз, 30 сотиқ замин, 3 дархона ва долон ва 1 калидор дора. чӣ хеле ки гуфтем, ду хонаш ремонт кардаги тайёрай, баня, калидор, подвал дора. дӯстони азиз, об свич мега ҳастай, 100 дона дарахтои мевадиҳанда дора. документош 100%, гирди хона сетка қатъи мисол маҳкам кардагӣ. хона ҷои беҳтаринда қарор дора. бардуи азиз, нархи хонара 200 000 сомонӣ мега. касе харидор бошем бо муомила мешава. маълумотша дар рӯи экран нависагӣ. бардуи азиз, марҳамат занг бизанем, бигӯян ки номероро ай канали Саудотеҷе гирифтум, ба шумо арзон мекуна. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. як ҳавлии фурӯширо ай шаҳри Ваҳдат ба музикаи чакчаки борон гӯш кунед. бардуи азиз, ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол, якум кӯча, кӯчаи Қаҳори Гаӣ. якум кӯча, кӯчаи Қаҳори Гаӣ. бардуи азиз, маълумотша дар рӯи экран нависагием бо 6 сотиқ заминай, 4 дархонара битонош рехтагиай, ову свет дар наздики хона ҳастай, ҳуҷҷатош мега 100%, битони баня, ҳоҷатхона, ошхонаш рехтагиай, гирди ҳавлӣ маҳкаме. бардуи азиз, як дарвозаи калони хушуд часпондагӣ, чӣ хеле ки ҳоз бо дастурат мебинед, як дарвозаи фасон дора, бо ай қафои хона як дарбачаи дигарам доштаи. бардуи азиз, нархи ҳавлии фурӯширо 180 000 сомонӣ мега. 180 000 сомонӣ. касе харидор бошем бо муомила дора. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз, агар шумо ягон реклама дошта бошед, номерои ман дар якум комментира навистагиай. бардуи азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор, ҷамоати деҳоти Даркат, деҳаи Навобод. 10 сотиқ заминай, 4 дархона ва як веранти 12 ба 2.5 дора. мактаб, масҷид, метпун, мағоза, раи калон, канали огузар наздикай. хулоса бардуи азиз, хона ҷои беҳтаринда қарор дора. маълумотша бо дар рӯи экран нависагиам. нархи хонае ки тамошо кардесен 125 000 сомонӣ. 125 000 сомонӣ. касе харидор бошем бардуи азиз, номерои телефонашда занг бизанед, бигӯян ки номероро ай канали Саудотеҷе гирифтам, ба шумо барои нархиш арзон мекуна. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.
бардруи азиз, агар шумо ягон реклама дошта бошен хона, мошин, квартира, метавонед ки нами рақамҳои десен дар WhatsApp шурӯъ кунед. Бардруи азиз, ин рақамҳои сауду теҷиай. Дар ҳамин рақамҳо через WhatsApp рӯй кунед, чизе ки барои фурӯш дорен. дар видеои оянда насиб иншоалло бардруи азиз тайёрш мекунем, рекламаш мекунем. Ва бисёри бардуро моро ай Россия тамошо мекунанд, мегӯянд ки YouTube кам часпидесай. Бардруи азиз, ана Play Market бидроен, ана программаи VPN скачат кунем. Бардруи азиз, ба VPN YouTube намечаспа мегӯянд. бачаё чӣ ягон Nexi ё Opel вайрона дошта бошӣ, агар ғамат бита бифурӯшу анам хеле мошинои иномарка бихар. бардруи азиз, Toyota Vitz Япония солаш 2007 сӯзишвориш бензини холия. бардруи азиз, мотораш яга ида газ дар кор нест, мақсад кам расход, ҳамин 4-5 литр расход доштаи дар 100 километр. сӯзишвориш бензин, мотораш яга, коробкаш автомат. суни азиз, балонош мега 80%, хадавоиш зурай, 4 дараш, яъне ки 4 треза электропакет, сентр замок. бардруи азиз, мақсад пулта меҷиқамай дарош маҳкам мешидаи чихолои навзадагӣ. бардруи азиз, ҳуҷҷат надоштай, мисол барои ҳуҷҷатош ягон сомонша арзон мекуне мега. мошинча бардруи азиз, гарени тозаи хушрӯай, мақсад хай мисол бухтон дар видео дидесен, чихолои навзадагиамаш мега. бардруи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа. нархи мошина 55 000 сомонӣ мега. арзон мешидай. форатон ки видеои мара бардруи азиз, мисол 5-6 моҳ пас тамошо накунед, мисол як рӯз пас тамошо кунед, каналда подписатсияра ҷиқиден, зангулачараологӣ дамонед, ки ман мисол видеои нав кардам, телефони шумода мерава. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, тарафи боғи Фарҳанг гуфтагиай. духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 52 квадратаи. доми навастройка квартира бардруи азиз нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додагиай ки хона ба тамоми мисол таҷҳизотош фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, обу барқ мисол доштай, таъмираш ҳастай, ҳуҷҷатош ана шартнома дора. доми Беки Сабур гуфтагиай. ана бардруи азиз, чораҳаи Баҳор, боғи Фарҳанг, доми 12 этажа, духонага 5 этаж, нархиш 280 000 сомонӣ. касе харидор бошем бардруи азиз, бо таргават мекунад, яъне ки бо арзон мекардай. фақат харидорои аниқ. числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақтар боша, занг бизанед. бисёри бардурои Россия гуфта буданд ки ягон квартираи арзон аз шаҳри Бохтар бимонед, яъне ки пешина Қурғонтепа. марҳамат, гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, наздики бозори Фаровон. якхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. домои пешинаи бардруи азиз, квартира ана мисол ремонти миёна доштай. соҳиби квартира маълумот додагиай ки ана квартира ана пешни дувордай мега, пушти бозори Фаровон. нархи квартира дӯстони азиз 220 000 сомонӣ мега. 220 000 сомонӣ. маълумот шуд дар рӯи экран ҳастагин бардруи азиз, касе харидори аниқ бошен, занг бизанен, бо арзон мешава. арзон мекунад бардруи азиз, фақат числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақтар боша, занг бизанед. ай ки ҷое ки хонаи заминӣ ё квартиратон дар корай, комментарияи ҳамин видеода бинависен бардруи азиз, ё мисол бинависен ки кадом хона мисол ай ҳамин видео шумода маъқул шид. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Зарнисор. якхонага квартира дар 10 этаж қарор дорад, 41 метри квадратӣ. доми навастройкаи бардруи азиз, квартирара мақсад ана ремонт кардесанд, чихеле дидесен. бисёри ҷоҳош ремонт дорад, мисол шпаклёвка задагӣ, ремонтш хай миёна бигем мешава. соҳиби ана квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагиай ки хонаи фурӯшӣ, якхонага 10 этаж, ана 41 квадрат, тарафи Зарнисор да. дӯстони азиз, нархи квартира 260 000 сомонӣ. маълумот шуд дар рӯи экран ҳастагин бардруи азиз, касе харидор бошен, занг бизанен. бачаё чабхи як кофечои сиёке ки ба фикрам хобуд бурдисай. мегзарем ба як квартираи арзони дига. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, тарафи Гулбаҳор. якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 39 метри квадратӣ. домои пешина квартира бардруи азиз ремонти миёна дорад. соҳиби квартира маълумот додагиай ки ай ана пайшанбе пешком 5 минута раҳ бидай. бисёр арзон намешава. бывши обшижит. бардруи азиз, нархи квартира 130 000 сомонӣ мега. касе харидор бошен, бо арзон мешидай. маълумот шуд дар рӯи экран ҳастагин бардруи азиз, касе харидор бошен, занг бизанед, қатъияка маслиҳат кунед.
хаана хеле бардуи азизе ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст ки ҷое ки хонаҳои заминӣ квартираҳои арзона анамисол мо дароӣ кардан ҳаракат кардем барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтем. фикр мекунам ки хая нархҳои соз буд, хая ки маъқул шид нашид. барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор як дона лайки бепала биҷиқен ва касе дар канали мо меҳмонем бардуи азиз форатон ки видеоҳои ма шумо дабрава канал да бардуи азиз подписатсия раҷиқ киден, зангулачара бологӣ дамонен ке ки ма видеои нав мисоли ютуб да партофтам шумо да мерава. канал да бардуи азиз подписатсияра биҷиқен ва дар комментияра бинависен ки савдотиҷи беҳтарин видео ё мисол айки ҷо хона мисол квартиратон дар кора бинависен ва агар ягон кас реклама дошта боша инами рақамҳои WhatsApp да бардуи азиз метавонен ки роӣ кунен, мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. хонаҳай, квартирай, мошина чизе ки барои фурӯш боша дар WhatsApp бинависен. хаяк. Всем привет! Если у вас не работает YouTube, нужно поставить VPN. Вот такое приложение, Super VPN. Скачиваем его в Play Market, дальше заходим в само приложение. Заходим. Оно начинает загружаться. Сейчас загрузится. Тут будет реклама, потому что приложение бесплатное. Так, дальше подключаемся. Происходит подключение. Так, будет реклама, потому что приложение бесплатное. Надо немножко это подождать, ничего страшного. Так, вот пошло подключение. Наверху загорелся ключик. Дальше заходим в наш любимый YouTube. Заходим в наш любимый ютубчик, и мы видим, что все летает, все работает. Так что не благодарите, ставим VPN и наслаждаемся любимыми роликами. Всем спасибо за внимание и пока. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.